10 феврали соли 2026 дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисодии Тоҷикистон маҳфили илмии донишҷӯён таҳти унвони дурахши илм доир гардид. Инчорабинӣ ки моҳи 3 маротиба баҳри баландбардоштани донишу малакаи таҳқиқотии донишҷӯён гузаронда мешавад, ин навбат бо ташаббуси кафедраи ба ҳисобгирии муҳосибии факултати ҳисобдорӣ ва омор таҳти роҳбарии муовини ректор оид ба илм ва инноватсия Қутбиддин Муқимов баргузор шуд. Дар оғози маҳфил Қутбиддин Муқимов таъкид намуд ки ин дурахши илм ҳаштумин ҷаласаи илмии донишҷӯён мебошад ки дар он устодон ҳамчун нозир ширкат варзида ба донишҷӯён танҳо роҳнамоӣ ва маслиҳатҳои илмӣ пешниҳод менамоянд. ӯ афзуд ки илм ва дониш пояи асосии инноватсия мебошанд ва имрӯз ҷомеаи ҷаҳонӣ маҳз бо тавлиди идеяҳои нав ба рушди устувор ноил мегардад. Ба гуфтаи муовини ректор оид ба илм ва инноватсия, ташаббусҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти иқтисоди рақамӣ ва инноватсионӣ идомаи мантиқии сиёсати созанда ва дурнамои миллӣ мебошад. Сипас Маърузаи Амирҷон Миров, донишҷӯи курси чоруми ихтисоси ба ҳисобгирии муҳосибӣ, таҳлил ва аудит дар бонкҳо, дар мавзӯи ба ҳисобгирии муҳосибӣ дар шароити иқтисоди рақамӣ мушкилот ва дурнамо дар Тоҷикистон ироа гардид. Баромадкунандаи иқтисоди рақамиро раванде номид ки имкони сарфаи вақт, густариши амалиётҳои ғайримоддӣ, ҷаҳонишавии фаъолиятҳо, афзоиши суръати хизматрасониҳои молиявӣ ва истифодаи маълумоти бузургро фароҳам меорад. Ӯ зикр кард ки чунин равандҳо барои низоми анъанавии идоракунӣ ва муҳосибӣ мушкилоти нав ба вуҷуд меоранд ва зарурати гузариш ба усулҳои рақамӣ афзун мегардад. баъдан Ҷалилов Ҷалил, донишҷӯи дигари ҳамин ихтисос, бо гузориш дар мавзӯи рушди ба ҳисобгирии муҳосибӣ дар шароити рақамишавии иқтисод баромад намуд. ӯ рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсияро ҷузъи ҷудонашавандаи ҷаҳони муосир арзёбӣ карда, гуфт ки технологияи нав на танҳо суръати истеҳсолу хизматрасониро меафзояд, балки барои эҷодкорӣ, худтакмилёбӣ ва истифодаи имкониятҳои нав замина фароҳам меорад. ба таъкиди Ҷалилов Ҷалил, ҳамгироии рақамишавӣ бо соҳаҳои гуногуни иқтисод омили муҳими рақобатпазирӣ дар муҳити зудтағйирёбандаи ҷаҳонӣ ба ҳисоб меравад. дар қисмати ниҳоии маҳфил, омӯзгори кафедраи ба ҳисобгирии муҳосибӣ Пайрав Бобомуродов оид ба стандарти байналмилалии ҳисоботи молиявии 41 кишоварзӣ сухан гуфта, шаҳр дод ки ин меъёр дар сатҳи ҷаҳонӣ ҷиҳати танзими ба ҳисобгирии муҳосибӣ дар хоҷагиҳои кишоварзӣ татбиқ мешавад. ҳадафи асосии стандарт аз муайян намудани қоидаҳои дурусти пешбурди ба ҳисобгирӣ ва таҳияи ҳисоботи молиявӣ дар ин соҳа иборат мебошад. дар фарҷоми маҳфил миёни иштирокдорон баҳсҳои созанда, саволу ҷавобҳо ва мубодилаи таҷриба сурат гирифт. Донишҷӯён баргузории чунин ҷаласаҳои илмӣ мубоҳисавиро барои боло бурдани донишу малакаи таҳқиқотӣ муҳим арзёбӣ намуда, ҷонибдори ташкили ҳамешагии он гардиданд.